канали ТВ Гултепа ва мисли ҳамеша бо шумо ҳастам. Амриддин Раҳимов. Бародаро, якчанд вақт мо ба проблемаҳои шахси худмон дар YouTube омада натонистем. Ака иншааллоҳ ҳамҷоиса мо ҳамеша дар YouTube-ем. Подписчико дастгирӣ кунен, канала поделиться кунен, видеора дар канал обуна шавен. Хуб, бародаро, мо имрӯз барои шумо як магазина сиёнка мекунем, магазини строительния ки барои соли нав ҳама чиз скидка шидагиай. Мо имрӯз барои шумо ҳамира нишон медиҳем. Хуб, бародаро, мерем дуруни магазин, аяла мо гав мезанем ки чанд сумай, кадомеда чӣ дар корай, чӣ хел барои стройка, барои хона, ҳама асбобҳои рӯзгор ҳастай. Метонен ки ба ҳамин магазин биёен, айноми канали мо гав занен, 20% скидка мекунам бародаро. Магазин дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, бозори Мискинобод аз ҷойгирай, магазини Толиб, магазини Ҳоҷи Толиб меган. Хуб, биё мерем. Хуб, бародаро, мо дуруни магазин медроем. Бози ҳамаш бохабар мешем ки чӣ хелай, чӣ хел скидка шидагиай, чанд сум арзонай, ҳамаша мерем. Аяла ба чашми худмон мебинем. Шумода нишон медиҳем. Хуб, салом алейкум ака. Якам камтарак муомила кадистаи хати харидор, хайро ба баъд хатигам мезанем. Ина мо ҳозир чӣ сар мекунем? Биё ай сар кунем. Соки ина як навода дора ина барои каталог. Ҳама ина миёд барои каталог. Ҳамаш ба нархи дастрас ай дига магазино ай ҳама ҷо фарқ мекунад бародаро. Ҳама медонем ки инҷа клиенти постояние. Хумон ҳама чизе ки дар корай ай ҳамиҷа мегирем. Ай ҳам сомон ай ҳама магазин фарқ дорад. Хуб, ина дар дига магазино 380 сомай, дар ин магазин 250 сом. Шпаклёвка, шикатур бинаё, ҳама 25 сом. Шпаклёвка, шикатур, ротбанд, ҳама 25 сом. Профил дар дига магазино ҳама ҷо дар 12 сом, 15 сомай, ба нархи дастрас 9 сомонӣ дар ин магазин шумо ёфта метавонед. Плиткара сиёнка кунам. Плиткара манке бародаро, плиткае ки мисол барои ҳама чӣ дар корай, барои кухни аинҷо ёфта метавонед. Ба нархи дастрас ина иш квадратиш 40 сомай ки гӯшавин чӣ хелаш. Квадратиш 40 сомона ё зимояташа мебинем шумода нишон медиҳем. На бародаро, квадратиш 40 сомон ки дар дигар ҷоҳо 70-80 сомон ай квадрат. Мерем тараф на бародаро, ё ҳама пластика ҷо, ина пластик донаш дар дигар ҷоҳо 50 сом, 40 сомай, 35 сомон 6 метр дарозишай, бар 35 сомон ёфта метавонед инҷа. Трезои пластикӣ бародаро, трезои пластикӣ ҳастай дар дигар ҷоҳо квадратиш места $40, $50, инҷа $35 квадратиш бародаро. Гипсокардон, гипсокардона ҳозир мебинем. Гипсокардон кароч дигар ҷоҳо дар 43-45 сомай, 37 сомон бародар гипсокардона харидорӣ карда метавонед. Хуб, ина иҷа хай ҷои майда чайда ё ба кулӣ фарқ мекунанд, ба кулӣ фарқ мекунанд ай дигар ҷоҳо. Дарои дарора сиёнка кун, дарора нишон дид. Дари 1700 сомона дар дигар магазина, дар иҷа 1500. Дуқавата дар ина иҷо ҳастай бо як қаваташ ай 600 сом сар мешавад бародаро. Дарои чӯбӣ дорад, трезоҳои чӯбӣ дорад, квадратиш нест як дари 1.5 ба 1.5 300 сомон ай. Трезаи 1.5 ба 1.5 300 сомон ай. Дарои чӯбӣ ҳастай ба нархи дастрас ай. Ёрам 1.90 баландиш, бариш як. Шумо метавонед ки ба нархи 500 сомон, 550 сомон харидорӣ кунед. Ай ҳама хуб бародаро, барои квартира ремонт кардан абой ай. Абойои ҳама намуд абой ҳастай бародаро. Абой як 20-60 сантиметра, ҳамаш ҳаст. Люстер ҳастай, люстерора сиёнка. Люстерора сиёнка кун.
ки кадомеда чхел ҷустер дар кораи мо бубинам. Хоб инам ки бародаро бо мерем усуд барои дигар чизо барои бародарое ки туй доранд метавонанд ки ҳамиҷа харид намоянд. барои туй пуй каданатон сател лаган чойник пиёла ҳастай неҷа ҳамаша сиёнка кин стрални машина ҳастай на ёш ҳама термекс ҳастай ҳами термекс дар дигар ҷо 1200 сомон нарч нависондаги 900 сомон неш ҳастай 800 сомон метавонем ки бигирем бародар неҷа бо қолин ҳастай сандуқ ҳастай ина савдогара бародар ҳамиёра айхидки узбакистон овардаги ҳамиди ин дадуш приз дорад чи приз дорад чӣ приз диди призи шикар хуб ина бародаро ҳама оли узбакистон ина хоп ина нархи чанд сомон нархиш 20 сомон 20 сомон хуб бародаро том шоҳид будем ки чӣ кориш кард ина мо бекинем дидестем 100 сол мебара 100 сол 100 сол 95 сола мебара хуб бародаро нархшам қимат нест қолино қолино там гуфти ки чанд симия нархиш қолино чанд ба чанд хая ки инем ёра гуфтам чанд симия қолини 3 ба 5 чанд симия нархиш 3 ба 5 750 сом 750 сом сандуқҳо чанд симия сандуқҳои деҷа барои туй 500 сомон 500 сомон бо арзон мешаванд ё мебериням хай бародарои нами хелӣ бо мо дар инҷа гуфтанӣ дорем ки кадомеда шиша дар корай размери шиша резаша мегирад меояд амҷа мебиранд метаниш боло ҳастай диометражда ҷои пластик бурори бародаро кадомеда резаи пластикӣ дар корай заказ мекунам дар ҳама ҷо $36 сар мешавад квадрати резаи пластикӣ айҷа ай $30 сар мешавад бародаро бо ҳастай тараф мерем ҳозир ҷои материал дорад ҷои либосо дорад уҷа мерем Tam merim am xeyr. ҳамаша ки бубинем бубине ҷа ҳай дар резаи чӯбия бародаро ҳама бубине ҷо ҳамаша сиёнка кун неҷа бо сандуқҳо дошта ҳама чӣ Oynayacağım hast. ина бародаро биёед биёед ҷа сиёнка кун ҳамаша бубина арзон ай ман шумо дар ҳамин магазина тавсия мекунам бародаро ки ҳама чизи арзон ай баъд чизои хубам дорад мақтан будаиш дрӯша сиёнка кун сандуқа дрӯнш бародар Duruş abi. ҳама дрӯнои сандуқҳо Çiziyor. ин иҷа ҷои материал дорад биё стокуноз хуб ина бародаро омадем мо ба ҷои материалш ҳастай барои хайр бубинед шумо акман материала намефаҳмам ки чӣ хелай намиҷа бинед ки ҳама намудаш ҳастай арзон фарқ мекунад адёлам дошта ҳама чӣ дорад бародаро метавонем ки биёем кадоме ки дар ҳамин территория ҳай бозори мискинобод нояи файзобод биёем ба чашми хитон бубинем бовар кунем дар охир як чира гуфтанем бародаро ки ҳамин соҳиби ҳамин магазин студия дорад студияи муҳаммадраҳим кадомеда ягон чи монтаж дар корай сиёнка дар корай сурат гирифтан дар корай туй маърака дорад камераҳои хубай вертолётай ба нархи арзон бародаро сиёнка мекунанд метавонем ки занг бизанем номероро менависонем мо дар рӯи экран шумо фақат дастгирӣ кунед паноҳтон ба худо